салом алейкум я бор дига барои ҳама ватану ва бародару афрод дар момент мо қарор дорем дар маркази текстили ки больница сохта истанд контейнерҳои мобилнира мо оз дар бораи контейнерҳои мобилни камакак шумо дар маълумот метавонед ку на самом деле чӣ контейнера чӣ хели больницаи просто интересная ба фикри ман шумо дам интересна меша ина чӣ хеле ки оз бидесте оз мо қарор дорем дар маркази текстил пеш иҷара текстил мегуфтанд но иҷа стадион буда қай стадион таки так уже дидесте ки полностью больница кардастанд и чиз ай пишти мо узи камаз омадаиста пишта съёмка пишта омадаиста ина контейнера уже ай чӣ бировардан ай поезд бировардан я уже рафтаиста иштороки буни стадион буда 100% кор кардаистанд как бы ҳама чи ай пешайда хурсайда нас не остановит. Короче, бачакон дар момент ози мо қарор дорем дар главни больница ки ай контейнер сохтаистанд дар шаҳри Душанбе иноз медроем мебинем дугун шакли чӣ хела шояд инҷа дар мо одамо бошад фаҳмем ки на самом деле чӣ хел сурат мегирад дар дуруни маркази футболни тими ки бози мо шумо дидесте дар ин вақт шуда мо бачаҳо футбол мекардем ҳа вақто неки мози больница сохтаистанд ва гуфтанем ба мардуми Ӯзбекистон кота раҳмат ки дар ҳақиқат барои мо раҳоӣ карданд тарни помӯш яъне ай чӣ иборат ҳай кортежҳои маленькира ки ози шумо дидесте контейнера гирифтагиянд гулидагиянд дурунша дар дуруни ҳамун турба мондагиянд канализатсия мондагиянд ҳамин ҳақиқати касалӣ метавонад дар унҷа примерно 3 одам ё 4 одам ҷойгир шавад ин ҷора камтар бигирад масалан больницаро вақте ки месозанд этажка дар кора и вақт бисёр меравад ай исоб ира мобилни контейнер мондан яъне мобилни тез кортон буд мешавад ҳозир чӣ хеле ки шумо дидесте дар момент ҳозир ҳамиҷада сохтмониш идома дора ай мутахассисои ҳамиҷа пурсидем пока что главни ҳамин больница докторш агар набиёя ҳамиҷада дурунира дида намешавад но мо пастаратса мекунем ози имконият боша рафта ай пеши бинем ку чанд фоиз ҳамин кор дида меша ё ки не канализация куҷо меравад вазият ма аз ҷумҳурии Ӯзбекистон анамихи контейнерҳоро сами саҳар овардан споридан барои мардуми Душанбера и дан момент ози чӣ хеле ки дидесте контейнерҳо 100% и как бы оҳан қарор дорад пиш да вая мобилни контейнер мешавад и как бы дар иҷада тоже ягон ҳолати коршид метавонад ки патсиент биҷиқа и светомузика гирён шавад дарошам тоже интересне чӣ хеле ки шумо дидесте дан момент нахе медоред тамоми шарт шароитош ҳастай 100% яъне одам дар иҷада примерно фикр мекунем ки 2 комнатаи то есть не бахшиш то есть як комнатаи плюс метавонед спокойно омада дар иҷада тош туалетам ҳастай ай туалет истифода баред полностью унитаз дора уже дидесте уже бетонрези сар шидесте как уже бетона мерезан ин ҳамиҷа ҳамаш канализатсия пуро меша плюс
обгузари маъмин меша, ин светам фикр мекунам, барқам ҳамин тараф меша, анене барқ айс меша, ҷарам бидинаво, яъне барқ ай болои фикр мекунам контейнеро меша. дар ҳамин муҳлати муайян ба фикри ма супориш додагиян ай мақомот ки иҷа сохта шавад. фикр мекунем ки ягон 3 рӯз дига дар кора ё 4 рӯз дига бисёр дар сурати бениҳоят тез соз мекунанд. буроя ҳамаш боло қатияк я чӣ хел ки десте ҳамаш ай боло мешида хусайга ай боло меша. ина биёд ина дарши ина ҷарам чахчах битона барои чӣ рехтестан давуҷи иҷа бояд битон шавад айло бояд чанд рӯза бояд поз шавад маълум нест Кстати, мы амхали контейнер афиди мек корун да сайфи партаги аст. Агурякта коай. Ҳам контейнер аст. Просто агурдаги аст. Биан яминҷа шангал зане. Короче, чикар ки шумо ина дида исте контейнер ҳам контейнера просто дар кадаги ам иҷада. Иҷа фриза кадаги. То дида фриза баъд унитаз. Ҳамин се чиз иборат ай конструктажи ҳамин чиз. Контейнери ки дан маъмули шумо дидесте ки иҷада дар иҷа дастгири Ӯзбекистон Республикаси Президенти биродар Тоҷик халқига дӯстонаи ёрдамон. ҳукумати дӯстонаи президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон ба мардуми тоҷик. Ана мо ҳам гуфтанем ки котта раҳмат чӣ хеле ки мегам ба ташкентски контейнер действительно мобилне. Умуман ман дар фикри ман набуд ки меша больницара дар ҳамин хели вазъият сохтанд. Дига давлатҳода масалан кавай кардагиянд, масалан Африкада палатка сохтагиянд, ки ман ҳисоби ки более-менее Средняя Азия вазъияти чем Африкара хубтара плюс болу нафсар беҳтара. Ин хели мобилни проектҳо бисёр фоида меёрад. Фикротона дар поён дар комментария бинависе дар бораи ҳамин мобилни контейнерҳо чӣ фикр доред? Фикротона бинависе.